тамошобинони азиз, анамин намуд кардиганои фасон 130 сомон дар бозори Корвон, 12 дарвоза тарафи Тиллобозор, 9 қатор. Марҳамат Туркиян. Ҳама намуде ки ина мебинен дар модел, ҳама намудаш ҳастай, сифаташ хуб. биёен марҳамат, метавонен аз пеш тамошо кунен, метавонен ки бо нависен шуна фаҳмонатона доставка доран надоран. рақамҳои савдогар дар рӯи экран ҳаст. инчунин дар бозори Меҳригонам нуқтаи савдо доранд. хичонда нависем, бо пурратар маълумотша шумо да гап мезанам. хулос беҳтарин моделояй барои шумо. ира бинед чиқа кардиганакои хушрӯ, бофчам хушрӯвай, стилошам фасонай, дарозан, тоза бори турецкӣ бо нархи арзон 130 сомон. касе ки бо барои савдо мегирад, касе ки оптови дар кораиша нависенчуна бо нархи оптовиш арзонтаракай ушам мефаҳмонантона ки оптомда чанд сметян. моделоша бинед, иниш хушрӯвай, ишай дигараш хушрӯвай. хулос ҳар як моделе ки мебинен чанд рангӣ доранд. аз ҳамин модело аз ҳар як фасонаш чанд ранг астай.